ассалому алайкум мухоҷирони муҳтарам. Мо ба хизмати шумо ҳамавақт тайёр. Аз Москва ва аз Санкт-Петербург ба Ташкент ҳар рӯз рейс дорем. метавонанд ки мухоҷирони Тоҷикистонам через Ташкент ба Тоҷикистон раванд. мо дуогӯи он ҳастем ки мухоҷирон ҳама вақт соғу саломат ба ватанашон баргарданд. ای دل وطن ای سرزمین گل بهشتی ما بهشتی ما بهشتی ما بهشتی